Ҳама ҳаво гарм кард. Ҳаво камта гарм кард, ки яке бо сақин бешава, бо ина бачаҳо қади заминоро дидӣ? О, замино там дидем. Замино хушрӯ буда. Киш кардем, ман мисол гандуму там гирифта бошад. Коридем. Беҳтарин ко. Бобои Алди, як дуо кунем, хамо хезем, кор дорем. Саросимае? О, мерем, кор дорем. Заминда. Уҷа мерем, на? Хайр, Худованд орзуҳои нектон амалӣ гузаронад, роҳи сафед насибтон. Аллоҳу акбар. Шумоям биёед, бачам. Биёед, ҳами дастархон ҳама каса ки шиште. Майли, майли. Майли. Ҷурахон, хеле гуфтӣ, як гап дорам. Чӣ буд, чӣ гап буд, алабай? Ҳамун раҳматӣ падарам. Чӣ гуфт мусафед? Васият карда буд, ки баъди ҳамин сари ман ҳамин додаракта сарша ду сар кард. Аки додар та гуфтӣ? Додар ма ё. Ба ин хел ранги хеле бачаи хуб ҳаста ё феъли бад надошта? Не, ягон феъли бад надорад, ҳамаш феълош созай. Ҳамин медонед, чӣ ҷурахон, уна ҳама аввале ки химон ҳамин сари дастархон шиште, дига ман аҳамият додум, ҳамин бача қай жвачка мехоҳад. Бобо, ман ҳама вақт жвачка намехоҳам, ин одат нестай манда. Ман барои бӯи сигарета гире гуфта мехоҳам гоҳ-гоҳ. Сигарет ҳам мекашидай ку? Не, ман сигаретам ҳама вақт намекашам. Чӣ? Кай ки арақ нӯшидам, бас сигарет мекашам. Арақ нӯшид, баъд арақ мехӯрда, сигарет ҳамун. Не, ман арақам ҳама вақт намехӯрам, бобо, ва арақхӯриам кори хуб нест. Ман бекор ки мемонам, зиқ мешам, ман бекориро ба менӯшам, арақ менӯшам. Ои ошнои мо бекор будаем, як бекас будаем, мегаштаем, беадаби кардам. Не, чо бекас, бекор? Ҳамин дуздиам то кай кунам охи? Дили ма гирифтай.